Ассалому алайкум, бобоишон. Ман як коркуни милисии калони шаҳри Душанбе ҳастам. Ман бисёр муллоҳоро зулм кардам, ғам медодам. 30 сол милиса кор кардам. Ман мусулмониро бовар надоштам. Рӯзи ид хоб дидам, ки як мӯсафеди ришсафед назди ман омад ва дасти манро дошт ва ба ман бисёр насиҳат карду гуфт: дар Осиёи Миёна олими серилм барҷаста ду нафар ҳастанд. Рав масҷиди онҳо намоз хон ва тавба кун. Яке аз онҳо Нуриддинҷон ва дигаре Мавлоно Маҳмудҷон аст. Дасти онҳоро гирифта бӯса кун, ин худ ибодат аст. Ва гуфт: эшони Нуриддинҷон аз хурдӣ ягон намозро қазо кардагӣ нест. Домлаи азиз, ман тавба кардам, Худо гуноҳи маро мегузарад. Бобоишон, барои чӣ бародари шуморо Мавлоно Маҳмудҷон мегӯянд? Мавлонояш чист? Ҳазорон бор тавба кардам, бобоишон, дигар такрор намекунам. Ҳазор шукр Парвардигор, ки шуморо барои рост ҳидоят кардааст. Ба хотири корҳои айёми нодонит пушаймонӣ кардӣ, аз сид тавба кардӣ, Худованд гуноҳи туро мегузарад. Худованд тавбапазир аст. Расули акрам мегӯяд: аттоибу мин аззамб каман ла замба лаҳу. Касе ки аз сид тавба мекунад, монанди касест, ки ҳаргиз гуноҳ накардааст. Додари азиз, Парвардигор дари тавбаро барои бандагонаш кушодагӣ аст. То омадани сакарот, то лаҳзаи охири сакарот, агар бандаи мӯмин пушаймонӣ кунад аз камбудиҳош, Худо гуноҳашо мегузарад. Бинобар ҳамин алон фурсати зиёде дар пеш дорӣ ту. Бо ба сабаби намозҳо хондан, ба сабаби ширкат дар намозҳои ҷумъа, иншоаллоҳ умед дорам, Худованд мақоми туро, мартабаи туро дар ҷаннат баланд мебардорад. Шояд ин қиссаи шумо, ин саргузашти шумо барои дигар коргарои орган дасти дарси ибрат шавад. Худованд онҳоро инсоф диҳад, ки ба пешвоҳои дини худ беодобӣ накунанд, ба пешвоҳои дини худ беэҳтиромӣ накунанд. Аммо ӯ сухане ки хуб хоб аст, ман намегӯям хоби шумо дурӯғ аст, ин аст ки дар Осиёи ман ғайри ду олим дигар олим нест. На, мо хоки пои олимо ҳастем. Алҳамдулиллоҳ, Тоҷикистони мо, Осиёи ман аз олимони хуб бисёр пур аст. Аз ҳар кадом инҳо шумо ихлос кунед, метавонед баҳра гиред, метавонед файз гиред. Аммо ин ки ман ҳаргиз намоз қазо накардам, ин Худо медонад. Хуб, алҳамдулиллоҳ, ки ман аз синни дуюм мактаб мехондам, намозҳо мехондам. Хуб, ин ҳамаш фазли Худо ва тарбияи ҳазрати бузургвор қиблагоҳ ман будам. Рӯза хӯрданам ба ёдам нест, аммо қазо кардани намоз, ки медона, бачагӣ буд, шояд қазо карда бошем, Худованд бахшад. Аз ман гунаҳгортар дар пешгоҳи Парвардигор касе нест. Ман ҳамун суханеро мегӯям, ки ҳазрати Юсуф гуфта: ва ма убарриу нафси инна нафса лааммаратун биссу. Нафс ҳарчи то одамро фиреб мекунад, ба доми гуноҳ меғалтонад. Худованд сабаби ихлоси шумо гуноҳҳои моро гузараду моро сазовору тавфиқ диҳад, ки ихлоси шумо муносиб бошед. Додари азиз, хушо ба ҳолтон, ки алон фурсат ёфте бозгашти ба сӯи Худо карде. Хушо ба ҳолтон. Пайғамбари Худо дар ҳадис мефармоянд: агар гуноҳи шумо ба пуррии замин бошад ҳам, вақте ки ба Худо ширк набиёред, тавба кунед, ба пуррии замин Худованд шуморо ҳасанот метиҳаду гуноҳтон. Хушо ба ҳоли шумо. Лекин ман гоҳо дар маҳфилҳо ҳам мегӯям, бозам мегӯям, барои ки наворҳои ман ҳар рӯз КГБ тамошо мекунад, ҳар рӯз идораҳои махсус наворҳои маро мебаранд, тамошо мекунанд, прокуратуру дигар. Бо мегӯям, аз касоне ки дар болои мансаб ҳастанд, худатон эҳтиёт кунед. Мансаб зуд бебақос меравад, шумо пешгоҳи Худо меред. در وقتی منصب بودن خدا را یاد کنید، اسلام احترام کنید، پیشواهای دین تان احترام کنید، احکام اسلام تان احترام کنید دادرای عزیز. اما بعضی ها رو میبینم در سری منصب نه خدا رو میشناسند نه به اسلام کاری دارند، همه رفتارشان ضد اسلامی است، سخنهای تحقیرآمیزانه به اسلام میگن، خیال میکنن که این منصب ما رو هم تو میبرد. همون روز که از منصب غلطیدم باز میبینم نمازخوان، باز میبینم شیخ. بنابر من بسیارتر به اونها اخلاص ندارم. من همون کسی رو دوست میدارم که در حالتی منصبداریش خوش به دست میگرفت، اسلام و پشتبانی میکرد. لیکن هر حال حالا هم فرصت بخور. البته این فکر من است عزیزان من، خدا مانندی گمان من فکر او خدای مهربان است که حتی فرعون دعوای خدایی کرد. عزیزان من پروردگار دریای رحمت شد ببینه، فرعون دعوای خدایی کرد، حالا که هیچ منصبدارای ما خوشان خدا نگفتیان، اگرچه مقابل خدا جنگ دارند اما خوشان خدا نگفتیان، خدا دو باور دارند. دعوای خدایی کرد، انا ربکم الاعلا گفت، ما علمت لکم من اله غیری گفت. قرآن حکایه میکنه به اهالی شهر گفت که غیر من شما خدا نداره، خدای شما منو میخوام میکشم تان، میخوام زنده تا میکنم، میخوام ریخت تا میتم، میخوام گوشت تا میدارم. خدا منم، خدا نیست. این موسی میگفت دیگه خدا خدا نیست. این موسی یا دیوانه یا الله چه کای. حالا بعضی منصبدارا ما هم تو دیوانه حساب میکنن، اما والله خودش دیوانه است. از وای احمقتر کسی نیست. من توف کردم در منصب شما دستول شم. وقتی که در دریا غرق شد فرعون، وقتی که در تلاطم دریا افتید و شلقی دریا بالاشتش افتید و اسبش چپه شد، آب دو فرو رفتن گرفت، خستن گرفت، دهنش پر آب شد، دید که میمرد، دید که کگده هاش یاردمش نمیکنن، دید که خوه های مسلحش از دست چیزی نمیبیاد، دید که سیرو و سوکش از دست چیزی نمیبیاد. بچه گفت ای موسی، گفت من به همون خدایی که بنی اسرائیل ایمان آورده است منم ایمان آوردم، من خلاص کن. ای موسی گفت، ببینید ای موسی گفت، خدای قادر بینه، خدای انتقام جو رو بینه، دانشته ای خدا نآورد. ای موسی گفت، شاید اگر ای خدا میگفت کار دیگه میشید. ای موسی گفت منو دست بگیر، من خلاص کن، من به خدای بنی اسرائیل ایمان آوردم. چند بار فریاد کرد، اما موسی پیغمبر بود، حالت قهرش با نگاه نکرد. پیغمبر بزرگوار ما بشد صلوات ربی و سلامه علیه، شاید همون حالت هم دست او رو میگرفت. موسی نگاش نکرد، غرق شد، سگ بارم برافت.